салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. як пулдори турк мехоҳад бо харидорӣ кардани дастаи Челси байрақи мамлакати Туркияро дар маркази Лондон бизанад. гап сари як тоҷири турк бо номи Муҳсин Байрақ меравад. тибқи иттилоъҳои охир гуфта мешавад ки Муҳсин Байрақ аллакай бо намоянда ва ё ҳуқуқшиносони ҷониби Роман Абрамович гуфтушунид мегузаронанд ва ба мухлисони туркии дастаи лондонӣ шодиёна додааст ки рӯзҳои наздик болои долони бошгоҳ парчами мамлакати Туркияро парафшон хоҳад кард. Абрамович аз ба фурӯш гузоштани бошгоҳи Челси ҳанӯз аз 2 март эълон карда буд ва то ин дам ҳоло харидори дақиқе дар ин масъала пайдо нашудааст. Муҳсин Байрақ раиси шӯрои директорони ширкати AB Group Holding ба ҳисоб меравад ва ӯ дар мавриди гуфтушунидаш бо ҷониби бошгоҳи Челси аллакай хабар дод ва гуфт ки мо аллакай пешниҳоди худро кардем. бо ҳуқуқшиноси Роман Абрамович шартҳои харидорӣ кардани дастаро муҳокима мекунем ва ба наздикӣ парчами Туркия болои Лондон боло карда мешавад. кӯшиш дорем ин кор ҳарчи зудтар ба поён расад, гуфтааст Муҳсин Байрақ. ёдовар мешавем ки Роман Абрамович барои фурӯши бошгоҳ 4 миллиард фунт стерлинг талаб дорад ва беш аз 1.8 миллиард фунти қарзҳои бошгоҳро аллакай бахшидааст. воқеан харидорӣ кардани бошгоҳе ба монанди Челси арзандаи ҳам тиҷорат ва ҳам ифтихор аст. манам рости хариданӣ будаму камтар маблағам нарасид. 4 миллиард барои даста ва ягон $5000 раҳпулӣ мешуд, кор ҳал буд. мо ба наздикӣ бо эҳтимоли зиёд шоҳиди як рақобати таърихии дигар дар фазои UFC мешавем. Конор Макгрегор аз баргашти навбатиаш ба октагон дарак дод ва якбора санги маломату даштному таҳқирро ба меросбари Ҳабиб Нурмагомедов ва ситораи нави вазни сабуки UFC Ислом Махачев рехт. ӯ мехостааст ба ин шӯру ғавғо ки чанд вақти охир миёни мардум муҳокима мешавад нуқта гузорад. Махачев низ дар навбати худ марҳилаи бебохтояшро дар UFC идома медиҳад ва дар даҳумин рақобати худ Боби Грини амрикоиро шикаст дод. сару садоҳо ҳамон вақте дар атрофи Конор баланд шуд ки Махачев чанд вақт пеш рақобат бо Конорро осонтарин ва содатарин бархурд унвон дод. аз ин рӯ ирландӣ махсус дар саҳифаи твиттери худ Ислом Махачевро ишора кард ва ба таҳқир шуруъ намуд. ӯ навиштааст ки хавотир нашавед, ман бо ин Макчавич ҷанг мекунам. вақте ман баргаштам ин барои ӯ дардовар хоҳад буд. ҳамон тавре ки пештар буд. тамошо кунед, ман бо дилху вазн дар ҳама ҷо ба бозии пур аз нуқтаҳои зишт мебароям, гуфтааст Конор Макгрегор. ба иттилои манбаъҳои мӯътамад, Дана Уайт роҳҳои баргузор намудани ин рақобатро меҷӯяд ва тибқи машваратҳо ин ду равзгари соҳибноми ҷаҳон тобистон майдонҳои ҷангро гарм хоҳанд кард. ба фикри шумо то тобистон чӣ гапҳо мешавад? Конор чун ҳамеша ба расму оину шахсияти Ислом Махачев неш мезанад ва Ислом дар навбати худ ӯро ҳамчун шоумен ва майзадаи аҳмақ мехонад. баъд ҷангро тамошо мекунӣ, ягон маънӣ надорад. чанд рӯз шуд шумо дар шабакаҳои маҷозӣ атрофи лағв карда шудани бозиҳои мунтахаби Русия дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мешунаведу мехонед. асоситарин чизе ки ҳоло дар фазои варзишии Россия дар мавридаш ҳарф мезананд, ин рақобати мунтахаби Россия дар бозиҳои гузаришии чемпионати ҷаҳонии футбол аст ки дастаи Полша аз даст кашидани рақобат хабар дода буд. аммо мисле ки дар ин масъала кор тамоман дигар хел сурат мегирад. котиби матбуотии мунтахаби футболии Полша Якуб Квятовский дирӯз изҳорот дод ки аз ҷониби FIFA дар ин мавзӯъ ягон супориш, хоҳиш ва ё пешниҳоди расмӣ нагирифтаанд. ӯ навиштааст ки FIFA то ҳол дар мавриди рақобат бо мунтахаби Русия ягон хулосаи дақиқ набаровардааст. мо ягон хел мактуб аз ҷониби ин ниҳоди футболӣ дар ин маврид нагирифтаем. чӣ хабаре ки доир ба ин масъала ҳоло дар расонаҳои иттилоотӣ нашр мегардад, ҳамаш андеша ва пешниҳод аст, гуфтааст котиби матбуотии мунтахаби Полша Якуб Квятовский. ҳамон гуфтагии ман мешавад. Полша, Чехия ва Шветсия ба сифати эътироз аз рақобат бо дастаи Россия даст мекашанд ва FIFA ба онҳо бохти техникӣ медиҳаду русҳо ба таври автоматӣ ба Қатар мераванд. ба рафтани Зинедин Зидан ба сифати сармураббии дастаи ПСЖ мисле ки на ҳама дар Париж хурсанд мешаванд. Зидан ҳам дар навбати худ гоҳ-гоҳ бо амири Қатар
тамим бин ҳамад алтани ки моликии бошгоҳи парижиро бар уҳда дорад дар тамос мешавад ки ин хашми директори даста Леонардоро боло мебарад. инам дар ҳолест ки Зидан хостори бо ин нафар кор кардан нест. гап сари он аст ки директори варзишии даста Леонардо дар шӯрои директорони бошгоҳ ҳамеша аз овардани Зидан ба курсии сармураббигӣ зиддият нишон медиҳад. вақте раҳбарияти бошгоҳ чанд вақт пеш бо Зидан дар мавриди ҳамкорӣ тамос гирифтанд, фаронсавӣ шарт гузошта буд ки дар сурати дахолат кардани Леонардо ба нақшаҳои ӯ метавонад ба ин вазифа розӣ нашавад. акнун раҳбарияти бошгоҳ миёни обу оташ қарор гирифтанд. як су Леонардо ҳамчун як шахси дорои эътибори зиёд дар бошгоҳ бонгу ном дорад ва сӯи дигар онҳо бояд Зиданро ба ҳар арзише ки набошад ба вазифа биёранд. болои сухтан амакоб Зидан мехоҳад вақте сармураббии ПСЖ шавад Арсен Венгер ҳатман ёрдамчии ӯ қабул гардад ки муносибати директори варзишӣ бо Арсен низ он қадар хуб нест. аз ин рӯ фикр намекунам ки омадани Зидан ба ПСЖ мушкилот ба миён наорад. аз ин мавзӯъ ҳамин қадар чизро метавон хулоса кард ки барои вазифа дар ҳама ҷои дунё ҷанг ҳаст буд ва мемонад. президенти UFC Дана Уайт аз оне гуфт ки рақобати такрорӣ аз барои унвони қаҳрамонӣ дар вазни сабуктарин миёни Алҷамейн Стерлинг ва Петр Ян эҳтимолан баргузор намешавад. вақте ки шумо фикр мекунед ки кулли чиз бояд мӯътадил гардад, вале баръакс вайронтар мешавад. аз ин рӯ мебинем ки ин масъала ба чӣ анҷом меёбад. шумо суол доданро идома додан мегиред ба мисоли чунин: оё Конор Макгрегор аз барои қаҳрамонӣ муҳориба мекунад? ӯ тирамоҳ бармегардад? ман намедонам ки тирамоҳ чӣ мешавад. мо ҳама хоҳем фаҳмид вақте ки тирамоҳ мерасад. ҳамчунин ҳама мепурсанд ки чӣ мешавад агар Пётр Ян ба амрико омада натавонад. ман фаҳмида наметавонам ки ба Россия чӣ мешавад. намедонам боз ба шумо чӣ гӯям, гуфтааст Дана Уайт. муҳорибаи Стерлинг ва Ян бояд ки 9 апрел дар рақобатҳои UFC 273 дар Бруклин доир шавад. бечора русҳо бо ин таҳримотҳои ғарб ягона чизе ки дар оянда карда метавонанд ин кор дар сохтумон аст. чӣ хеле ки рӯзҳои охир масъалаи туби тиллоӣ боз вирди забони ҷаҳониён пайдо мешавад. мардум мисле ки туби тиллоии охирини Мессиро бахшиданӣ нестанд. ин навбат Муҳаммад Салоҳ зери суолборони журналистон дар ин мавзӯъ қарор гирифт. хабарнигорон ба он хотир Салоҳро дар ин масъала кашиданд ки мисрӣ мавсими гузашта хеле фаъол буд, вале дар рӯйхати муддаиён мавқеи ҳафтумро касб кард. аз ин на танҳо Юрген Клоппу миллионҳо мухлиси футбол, ҳатто худи Муҳаммад низ дар ҳайрат афтодааст. ӯ ба суоли журналистон чунин ҷавоб дод: натиҷаи ҷоизаи туби тиллоӣ барои ман ҳайронкунанда буд. ҳеҷ кас он мавсим гумон намекард ки ман дар чунин мавқеъ меафтам, аммо ҳамин тавр шуд. ман ин чизро мефаҳмам, чун унҷо баъзе мамлакатҳое овоз медиҳанд ки аз футбол миллионҳо километр дур ҳастанд. ман ягон далел надорам ки дар ин ҷоизасупорӣ ноадолатӣ шуд, вале аз мавқеи худам ҳайрон будам, гуфтааст Муҳаммад Салоҳ. бовар кунед корро ҳамин хеле мекунанд ки бечора Месси ҳамин туби охирини худро бармегардонад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.